Хоть на английском, да. Короче, Audi TT 1999 сол. Присадка мошин 1999 сол да, хеле мошин 1999 сол, хай типа додари Audi R8, неки ирави мара бо наген, хай ки фақат Audi съёмка мекунем, не ирави гӯш. Короче, 1.8, 1.8, да? Турбо. 1.8 турбо, короче, мошин фурӯш даҳед. Сабвуфер, туда-сюда, усилитель, старт-стоп, старт-стоп дора. Мошин 1999, нормальный. Сабвуфер, что ли? Ну, поставьте там. Короче, мошин нормальный, якай. Цветаш, хай кама кузов царапина дора, неки оцинкованный, мақсад нержавеющий. Неки мошин девона 1999 сол. Я вариант нест да, я дрифт дрифт кардан да, неки мошинча хуба передний привод. 1.8 ҳамин мотор бо Volkswagen Polo, и всё, всё. Там это, на заднем, да? Короче, як мошина фурӯхтестай, нархи соз мега, иншолло кадоме да мақсад интерес пайдо мешава. Марҳамат, занг занен. Мошин старт стоп дора. Астағфируллоҳ. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة. يا كامل مسلمون الحمد لله. Чечен. Астағфируллоҳ, дахти Қуръон хондан гап задан мумкин нест. Короче, мошин гуфтум старт стопай. Холостой дамондем, тормоз кардем. Мошина старт стоп задагиай. Магнитофон, пангтофон, ҳама чиз 100%. 1999 сол. Ку автовазам хеле собират ки соли 99 сол. Представь ки 99 сол мошин. Хайна бачаҳо, кому да интересно боша, метавонед занг занен. Занг назанен, комментарий да бинависен, связь да меброем. Ёки Инстаграм да ягон хел мошинчара би механика 1.8. Хайка инеми ҷаш мақсад приборкаш дар дора. Агар хато накунам, датчик не, ини кор намекунам, гуфт, чӣ гуфт? Оли звук шаби мақсад ҳозир. Звук. Можете там записывать? Сейчас. Не, сейчас. Вы там показывайте. Не, вы показывайте, как, чтобы подписчики удивились здесь. Гуште шави. Ираби. Все, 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 все. Успокойтесь здесь. Да, все. Короче, нем хагапкор. Ина. Чанда, да. 1999 майда ча спортивча кадоми дар Россия, дар Москва нархи арзон да метарад. Тормозо шаби дискош хеле вай дора, номша фаромӯш кардам. Шкофа, шкофа. Короче, нем хеле гапкор. Команда интересный боша, марҳамат, занг занен, более подробно ҳама чиша гап мезанем дар бораи мошин. Шаҳри Москва нархи справедливый гап зада. Дар амони Аллоҳ бошен, алоқа дорем.